дар ин бора муовини вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия, яъне ки оиди муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Русия, хоб яъне ки барои регистратсия дар назар дорем ки ба дигар ҷо сафар кардем. Салом тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан саволотонро ҷавоб мегардонем. Касое ки мехоҳем гарантияи Қазоқистон перескат кунед барои аз нав кардани документҳои худтон, номерошон мебарояд зангшон бизанед, меоянд айдари хонатон мегиранд, границара ба дастахичон мегзаронандон. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо. Маълум шуд ки президенти Федератсияи Русия кай ба ҷумҳурии Тоҷикистон меояд. Хеле ки мо дар ин масъала видео карда будем, ягон тақрибан 1 моҳ пеш буд ва сабабҳои омадан сафари корӣ дар ин масъала суҳбат мекунем. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Русия, рӯзи 9 октябр бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон меояд. Дар ин бора муовини вазири корҳои хориҷии Федератсияи Русия хабар додааст. рӯзҳои 9-10 октябр дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Дар доираи сафари худ дар ҳамоиши сарони кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил, яъне ки дар чорчӯбаи ин ҳамоиш нишасти Осиёи марказӣ низ баргузор мегардад. Бо иштироки давлатҳои Осиёи марказӣ дар шаҳри Душанбе мақсад сафари кории президент баргузор мегардад. ба гуфтаи онҳо эҳтимол ба созишномаи ҷалби муташаккилонаи муҳоҷирони тоҷик барои кор дар Русия тағйиру иловаҳо ворид карда шавад. Барои ин кор ба қавли вазири ҷумҳурии Тоҷикистон ҷониби Русия аллакай розигии худро додааст. Яке аз масъалаҳои муҳиме ки дар ин мақсад ҷаласа баргузор мешавад ва суҳбат карда мешавад, оиди сафар кардан ба Федератсияи Русия ба шаҳрвандони Тоҷикистон мебошад, яъне ки оиди муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Русия барои кору фаъолиятшон ва дар инҷа чӣ тағйиротҳо ва чӣ иловаҳо мешавад баъди сафар кардан маълум мешавад ва баъдан худо хоста бошад боз видео мекунему барои шумо ҳамаша пешкаш мегардонем. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. бародаро, кадомеда ки ҳиҷомаи бепул дар кор бошад дар Россия, ҳамин видеоро тамошо кунед ва ҳатман истифода баред. ширкати Шифофармо ҳиҷомаи ройгонро дар шаҳри Москва барои шумо пешниҳод мекунад. Инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан. боварӣ надоред, худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. Шифофармо дар хизмати шумо. Шоев нависонда. Ассалому алайкум акай Сормон. Аз залатая корона қарз дорам. Ман метавонам ки аз Россия берун бурам. Ҳам тарак маълумот дорем. Чикор кунам? Хоб дар ин масъалаҳо мо чандин боро барои шумо фаҳм мондагем. Вақте ки шумо аз залатая корона қарздор мебошед, агар ки залатая корона шуморо дар суд додагӣ набоша, шумо метавонед ки аз Россия берун бароед. яъне як хел ҳолатҳое мешавад ки қарзи шумо калонае ва шумо пула пардохт намекунед. дар ин ҳолат залатая корона шуморо дар суд метиҳад ва суд баромадани шуморо запрет мекунад, яъне ки аз Федератсияи Русия то пардохт кардани қарз дигар берун баромада наметавонед. як нафари дигар нависондай: салом, ман 1 сола регистратсияи коғазӣ доштам. то охири сола ҳеҷ хел мешавад, скачат кунем амина ё ҳамин мешавад. касое ки регистратсия доштен, вақте ки муҳлаташ ба охир мерасад, баъди ба охир расидан асари нав барои регистратсия кардан шумо приложение қатъи мисол дигар корубор мекунед, худтона ба қайд мегузоред. дар бораи приложение амина мо худо хоҳад ҳамин як рӯзада информатсияҳои даставерни ҷамъоварӣ ки кардем баъд видео мекунем барои шумо мефаҳмонем. Солиев нависондаи: салому алайкум, ман 27 июл патентам тамом шуд. Тоҷикистон рафтам, 1 сентябр омадам. оё ман патент гирифтан метавонам? бале, ин ҳамин пагоҳ охирон рӯзай барои нафарое ки мисол патент надоштанд. умуман касои беҳуҷата дар назар дорем. аз шумо ки ҳуҷҷат доштену баъд омаден бо сафар карден, яке мушкилӣ намешавад барои шумо. шумо метавонед ки патент бигиред. як нафари дигар нависондай: муҳлати меҳмонӣ ба дигар ҷой 1 ҳафта шудагӣ. амина аниқ кунед ба худатон. хоб, яъне ки барои регистратсия дар назар дорем ки ба дигар ҷо сафар карден ҳамчун меҳмон то чанд рӯза шумо ҳуқуқ дорем ки бестен, ҳамун 1 ҳафтае. дуруст саи чиз. Сарифон нависондай: салому алайкум ака, одами гаштагира бо чӣ хел кунем бирам? ӯ ҷавоб тен илтимос. одами аз рейс гаштагира дар назар дошта бошен, ҳозир метавонед ки боз обратно ба Федератсияи Русия сафар бикунед ва шуморо мемонанд ки вориди Россия бошед.
ҳолатҳое мешава шуморо намемонанд дар омада ки вақти беҳуҷҷат будагин ва баъди беҳуҷҷат проблемаҳотона ки ҳал кардагӣ набошен, баъди 10 сентябр дигар иҷозат наметиҳанд. Як нафари дигар нависондаи патент чӣ тавр проверка кунем? Патента мо дар видеои оянда мегӯем ки дар куҷо обрашатсия кунем. Як нафари дигар нависондаи ассалому алайкум. Ака мегуфтем ки муҳлати реестр продлит шид ё ки не. Мутаассифона нашид. Охирон муҳлати реестр 10 сентябр мебошад. Аввал то моҳи июла буд ва ҳамира 2 моҳ продлит карданд то 10 сентябр. Баъди 10 сентябр касе ки ягон ҷарима дорад, ҳатто касе ки симкарташ қарздор аст, касе ки мақсад патент надорад, ана миёб бо тариқи автоматӣ якта депортатсия мешаванд. Ба хотире ки давлат бигӯем шуморо муҳлат дод, 4-5 моҳ муҳлат дод ва огоҳ кард ки ҳамин проблемаҳоро ҳал кунед. Касое ки қарздорен, касое ки ҳуҷҷат надорен, муҳлат дод ки ҳал кунед, вагарна дар ҳолати анҷом накардани ҳамин корро депортатсия мешавед. Нозимов нависонда. Ассалому алайкум акаи Солмон. Ман 5 сол пеш депорт будам. Проверка кардам. 10 сентябри ҳамин сол шуда мешавад. Россия равон мешавад. баъде ки муҳлати депортатсияи шумо ба охир мерасад, аз 40 то 60 рӯза мисол баъдан аз ба задани Федератсияи Русия ҳамо бардошта мешавад. Яъне ки аз ба задани бардошта шидаша шумо ждат кунед ва болои ибо метавонед ки ҷои шиноснома ва раводиде ки дар шаҳри Душанбе нав кушода шудагие, ҳамонҷо бирем паспортона пешниҳод кунед ва барои шумо ҷавоби аниқ дақиқша мегӯянд ки шумо кай рафта метавонед ё ки рафта наметавонед. Зарипова нависонда. Салому алайкум. Дар бораи программаи Рустор маълумот медодед. Чӣ хеле ки дар видеои гузашта мо қайд кардагӣ будем, мумкин тамошо накарда бошед, ҳамин видеои динагии моро бидорен тамошо кунед. Дар ҳамин масъала мо суҳбат кардагем ва мо гуфтем ки бо тариқи и приложения истифодабариву коркуниша видео мекунем ва мефаҳмонем. Барои нафарое ки натонанд ҳамин видеоро ждат кунед, ҳамаша мефаҳмонем дар видео. Як нафари дигар нависондаи салом акаи Солмон. Барои нархи нишондиҳанда боло рафтан, ҳамин хизмати алтернативирам боло рафтагиай. Баъд мегӯянд хизмати алтернативӣ аз байн рафта. ҳамин гап рост бошад? Бале, вақте ки нархи нишондиҳанда ҳар сол чӣ хеле ки медонед 1 сомон 2 сомон зиёд мешавад, исол як нишондиҳанда баробар ба 75 сомон шудагиай. Ва вақте ки нархи нишондиҳанда боло рафт, тамоми намуди ҷаримаҳову дигар чизое ки чекҳои банкӣ доранд, нархи анамиёрам боло меравад. ва барои аз байн рафтани хизмати алтернативӣ не, ин гап асос надорад ва шумо метавонед ки ба пардохт кардани маблағ ҳозирам пеш аз анами сар шидани призов рафта мақсадтона ба қайд бигиред, қабул ки кардан шумора, баъдан дар суратҳисоби амонатбонк рафта пула пардохт мекунед, дар муддати 1 моҳ билети ҳарбира дастрас мекунед. Зинда ва сарбаланд бошед. Видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.